Салом апаҳо, салом хоҳаро, салом ба ҳамаи подписчикои канали ман. Хуш омадед ҳама каса ба канали ман. Аз ҳамаи шумо миннатдор, ки канали маро дастгирӣ мекунед. Акнун ман мехостам аз ҳамин 3 метр мато паплин курта пора кунем. Материали мо шуштагӣ нест, клиент нағз намебинад шуштана. Барои пора карданаш осон, бари худша мегирем. 3 метр милка моира болои моира мондам, милкша қадша мегирем. Аввал ҳамагӣ 3 тақсим мекунем: қад, остин ва эзор. қади мо 112 ҳози пора мекунем, барое ки такж бо парпарак дораи худаш. Агар дар канали ма видео тамошо карда бошем, киртаи зарди парпарак дор, анам хеле бубудаи ирам. Мана 112 мондем, рости гап анам хел медаронемаш. ана қада ҷудо кардам, остина мегирем акн. Остин дарозиш 50 сантиметр. сантиметр пора мекунем. баъд як бора кушодишам пора карда остина ҷудо мекунем. пора кардани киртаи паплин қадар қӣ неста духтарако. ами бари худаш қатъи осона, ами духтарои хароб да, ами бари худаш як лих пора карда меравен осона. 50 сантиметр остина мегирем. дарозиша ишам қайчи зада медаронемаш. анакнун кушодиша оз пора мекунем. ман рости гап ай милкоша ҳисоб намекунам, барое ки беҳад бад милкошаму тасмои бараш беҳад ғафси бадан, барои ки ман онҷа ҳисоб намекунам. кушоди остина 44 сантиметр мегирам, дарозиш мана 50, кушодиша 44, диққат кунем 22 сантиметр мешавад. қайчи зада иша медаронем. бари зиёдтӣ мекардагиша меша барои ягон мисол аптачкош, барои горловинаш, барои плечкош ягон чи дада кор мебиёяд. анаи зиёдтиш будай бари остин. ин мешава горловина қатъи аптачка. ана остинаш. вале остинашам поракуниша дар давоми видео ҳастай. анаҷа зиёдтӣ кард, ман аввал 1 метр эзора мегирам. боз як борига мегум, ин дар о задагӣ тар кардагӣ неста, барои ка ман калон мегирам. анаҷаш ҷои парпарак мешавад. 30 сантиметрш монд, 15 сантиметри парпаракш мешавад. анакнун ҳозир эзорашро пора мекунем духтаро. бисёриё мегӯянд ки эзори кушод пора кардан чӣ хел пора мекунем, ранги эзорҳои бозорӣ. манаи эзори мо беҳад кушода ки кушода материал бараш беҳад паҳн буд. манам миёнша 28 мегирем, шов сиденияша 32 сантиметр мегирем. баъд чоркунҷа, манам хат чоркунҷа, дар ин чоркунҷа гирдак мекашем. кушодии рони поча, манами кушодии почаша 34 сантиметр мегирем. метавонем 34-35 кушодак биёд, чӣ кор намекунад. ана метавонем хе кушодак худшам хе даже сини поён секунҷа зада наравем. рост так пора мекунем, мешава эзорҳои кушодранги шароваре. поёни эзор 15 сантиметр, сантиметра монда, намхе хати секунҷаи рост мекашем. аз болои хатои кашидагитон мебарем. духтаракои хушрӯ, саволҳои бисёр менависонед ман дар комментария ки ин вайдуза ха бахшиш узризӯ ки ман ҳама чиза духтан успед намекунам. ҳамин фақат дар рӯи заказома шумо да пораша нишон метам духтаро. баъд духтарое ҳастанд ки комментариҳои безеб менависанд. илтимос апоу хоҳаро маъқул нест гӯш накунед, маъқул нест нигоҳ накунед, фақат комментариҳои безеб нанависонед. алҳамдулилло ман мусулмонам,
найсондагӣ шумо мусулмон ҳастед ё нестед, киртои пешошон калон медӯзе. Чӣ хеле ки клиент пӯша, ман анам хеле медӯзам. Анами киртае ки ҳозир ман пораша шумода нишон додистам, кирта даҳани кирташ калонай. Чӣ хеле ки хичон маъқулай, ҳам хеле медӯзам шона. Клиент всегда прав, гуру қиёмати ҳама ҷудо. Ан акнун остин духтаро. Кушодии остин 22 сантиметр. Таги кашм кашами духтаги кирта 22 сантиметр. поёни остина ами остина даже шумо метавонед ки поёнша хеле кушода гирен. Остинои кушодози биромадагиаку камакак ай боло танг карда мебиен, баъд то мобайн ки расидин метавонен поёнша секунҷа кушода кунен. Таги кашки 22 ҳастем, ман 28 сантиметр мондум. қатъи ҷинҷакоша ҳисоб карда, қатъи дарзош 28 сантиметр, 22 28. ина духтаро ягон ҷои ба ҷоиш нестам, ман ягон ҷои секретша надорам. Чӣ хеле ки дар шумо кашидам, анам хеле пора кардистам. То ки кирта қафо мерава, то ки барои кирта кашол мешава. Духтарои хушрӯ, кирта қафоравиш ҷа сабабаш фақат дар дута остин ва нотуғри духтани ҳамин гардан. Хай инам намешава ки ман дастои шуморо гирам через телефон, ман мисол гӯм ки ту ҷара нотуғри пора кардӣ ё туғри пора кардӣ. Бана остини манам обыкновенный остин пора мекунам. Манам намегӯм ки киртои марам қафо намерам. Ман мумкин ай 100 киртае медухтагӣ, мумкин як кирта ман мумкин сини қафора инакда меша ки ман аму проблемаша наметавонам ёфта. А то ки кирта ду барш кашол мешава духтаро, дар вақти пора ман шуморо нишон додагием ки чӣ хел шумо бояд 1-2 сантиметр пеша бояд дароз монену ҳамун дароз будаги айбарша шумо вытичка мемонен. Баъд вақте ки занакои калонсолда шумо медӯзен ва ё кушод мепӯшанд, кушод ки духти ду бари синара, ду бари сина меқапақад аму ду бари духтагира. Вақте ки кушод ки омад, ӯ кашол меша ҳатман. Ё 4 кунҷаш бизанен, ба таги лови домана камкак полукруг, ё ки ҳамин вақте ки секунҷа ҳам ки заден, лави домана полукруг зада таги кашда вытичка монен. Ман пеш ай пешак тайёр кардан, қадма тайёр кардан, аввал остиноро медӯзам, яъни мемонам. Эзорро духта, яъни мемонам. Ҳозир ман шумода остина духтаистам. Лави остина духтему, мана ду параша духтам, мака аверлог мезанам. Мана остиноро тайёр кардам. Тайёр карда ҳамаша як пара мемонам. Ба вақте ки пешака ки тайёр кардам, аллакай осонтар буд, часпонданаш тез меравад. Ин дуюм остинай. ана духтарои хушрӯ, эзорам ҳамин хелай. Якум эзорои бисёр вақт ман шумода нишон медам, чӣ хел дарздору пайванddор медӯзем. И эзорам худо ба шукр бе пайвандай, бовар кунем, хеле дар ҳамагӣ дар 2 дақиқа мумкин ҳамин эзора духтам. Бисёр вақт занакои бузбала 3 метр мебарам, бо да отарш кунӣ 270 мешава. Эзор ба ҳамин булак часпонда ҳамқа гизала мешава одам. Ина нигоҳ кунед, худаш ба ҳазур. Ба чуқур духтаистам, дарзам бинед чӣ хел чуқур мондагиам. Боз мегӯям, аз сабабе ки материал дар об тар кардагӣ нестае, ман барои ка ира дарзоша чуқур мондум, хай гуфтанам мешава. Яке танг шид, бо меша ай дарун кушода. Дуюм почаша манам хел. Вақте ки лабои почаро духтем, вақте барша часпонданда, болои якдигар монда, даҳани почаро як хел дӯзем, барои яташ кушод, яташ танг набиёяд. Баъд духтарои хушрӯ, эзороро ҳар кас ҳар хел медӯза. Эзордӯзӣ ё ки духтани як касигара илтимос, мақсад вай эрод нагирен, да, мақсад наген ки чӣ хелай ӯ хелай. Ҳар кас ҳар хел медӯзад. Чӣ хеле ки духтем дар танаи клиент шинам кишид, ҳамун хушрӯай. Гапе ки дар танаи мардум шинам иста. Вай кушодай, вай пайвандай, вай ғавсай. Хай ҳастае занакое ки фарбеан. Нашавад ки мо воида эзорчак бидӯзем. Ҳаста эзороро кушод медӯзем. Барои ин қая хелш менависа ки эзорорам қа калон духтагем ки ба ягон гова духтем. Не, мо барои ягон гова намедӯзем духтаро. Зам хе фарбеан. Мана болои ҳам ховонданда бинед ду та болоша усу карда ай мобайн гирифтем. Анаи дарзора
ду тараф карда, ятша ай тараф, ятша ай тараф. Дар зуд бояд ҳар ду тараф хов нараванд. эзора бисёрш мега ки ду бари почам болой мерава. Дар зидди ман медозем ки накана. Вай аз сабабе ки шумо слишкам эзора поёна хе рост мезанем ва болора эзора рости бад мезанем ва болора хе секинҷа мекунем, конечно эзор боло мерава, безеб места. Камкак слегка секинҷа ай поён равем. Ана резин ҷои резиншро мечаспонем, тӯк мекунем, эзори мо тайёр мешавад. Насиб карда боша баъд ин ман як кӯтара нишон медиҳам чӣ хел витичкаи корсет медӯзем. Вай ай ду тараф ҳам ай боло, ҳам ай поён ранги таҳпӯш меқапада, хел пеши бара хушрӯ меқапа. Камакак видео дер партофтестам духтаро, рости гап камтар вақт набуд, баъд кору бори давлат қатиям камтар мо бандем. Барои ҳамин қадр духтаро бахшиш. Чизе ки ҳаст да дастам ҳамуда нишон духта шумода нишон метавонед. Шумо аз духтана ёд гирен духтаро, усуша шумо худтон фантазировать кунен духтаро. Айру дига киртуҳо бинена дӯзен. Ман дар шумо як хати рост часпондани остин, часпондани эзор ҳамин қашай шумо донен ки эзора дар чӣ хел духтан дар кор, остина дар куҷо часпондан дар кор ёд гирен. На эзори мо тайёр шуд. Ана ино остино. Ба диққататон раҳмат духтарои хушрӯ. Лайкро фаромӯш накунед, подписатсияро фаромӯш накунед, поделиться карданро ҳам фаромӯш накунед духтаро. Боз як борига